ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, шахсиятое ки доимо Саудо ТВ 01 тамошо мекунед. Раванд ба ҳаматон. Числа 24 августи соли 2025 сол навори техникаҳо мешавад. Ҳар як техникаи қабул кардем, бовар кунед, гарини арзон. Дахитои хеле нарх нест, бача азиз. Просто тамошо кунед. Тракторои фурӯшӣ, вазгад, хуб водовозои фурӯшӣ, проспидборщику, портеру, танген, спринтеру, мошинои боркашу, мотоблокову, хулас беҳтарин навор шид баҳри шумо. Барои қабули реклама рақамҳоро мегузорам. Шояд ягон хона, замин, мошин, квартира чизе бошад, дар WhatsApp метавонед муроҷиат кунед. Хулас ба ҳама тамошои бufароғат бачаҳо навора сар мекунем. Лайкора монен, поделитсаву подписатсия кунед, бачаҳо азиз, мерем акро. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метаҳем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. Марамат, срочно боротона занг дада роҳӣ кунед, бародар азиз. бачако азиз, трактори фурӯшӣ бинен, ҳамроҳи теличка. Болоша нав краска кардан, балонош хай средни. Адрес ноҳияи Рӯдакӣ. Нарха бинен 27000 сум. Трактор номша пира нагуфтани кадом маркаи. хуб ҳамиқа ки дар ноҳияи Рӯдакӣ 27000 сомонӣ. Фақат харидори серьёзни занг занед, илтимос беҳуда нороҳат мо накунед. Инами трактор ҳамроҳи теличка 27-аш мегем, боз якчи нимчи савдои соз дорам. фақат нафарое ки серьёзни рақамҳои 57 59 да метавонен занг бизанед. лайкора монен, обуна шен, подписатсия кунен. мегзарем ба дуюмин эълони имрӯзон, бача азиз. бортавой Форланд қабул кардем ки солаш 2008 сол, бача азиз. хуб аккумуляторш нав, балонош нав. барои савдо кардан боркашӣ беҳад удобни, бача азиз. ҳуҷҷат дора. Адрес ноҳияи Қумсангир. нарх бошад 35000 сомонӣ ки боз муомилаи соз дорад. телефон, WhatsApp ҳардуш як номер пайвастай муроҷиат карда метавонед. хуб техникаҳо беҳад бисёранд, нархҳо арзона, бача азиз. ҳаяки беҳам бошанд, не ки бениҳоят арзон. бовар дорам ягон техника, ягон трактор, комбайн, портер, ягонча иншоалло маъқул мекунем, бача азиз, мехарем. ба ҳамин хотир комментария кунед, кадом маркаи техника дар корай, мо комментора ждат мекунем. мотоблок 25 лс ҳастае ки фурӯшӣ, бача азиз. яъне ки мини тракторро мегем қабул намекунем, мақсад хато намекунем. дар Душанбе, адрес Душанбе, нарх 33500 сомонӣ. мега ки 33500ш мегем, боз якчи нимчи арзон мешавад. хуб 25 қувваи асп барои шудгор дарав кардан беҳтарин мега. хуб истифода бариш осон ай. 25 қувваи асп зиёд, масраф расходаш камтаракай, истифодаш беҳтаринай. хуб боз якчи арзон мешавад. трактор Юто 804 фурӯши аст, бача азиз, ки соли бароиш 2024 сол. навакай. адрес ноҳияи Вахш. яъне ки трактормон дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бача азиз. 120000 пачка салафан печай, боз якчи нимчи арзон мешавад. муомилаи соз дорад. телефон, WhatsApp мегзарем аз номи канали Саудо ТВ, метавонед муроҷиат бикунед, бача азиз. аз Саудо ТВ
қабул карда реклама кардан, аз шумо интихоб карда харидорӣ кардан. Нашоти трактор акада занг занед. Пресс-подборщик бачаи азиз, бениҳоят чизи хубай. Ҳар як деҳада дар кораи чизо. Хуб, пресс-подборщик дар шаҳри Душанбе 65,000 нарх нав панавай. 23 соли Эрон. Хуб, гарантия шқатияй 6 моҳа гарантия омӯзишаш ройгон як маротиба. пас аз харидорӣ мутахассисони мо мега ба назди шумо рафта омӯзиши техникӣ дастгоҳро мегзаронанд, яъне ки нишон метиҳанд ҳамин чиз чӣ хел кор мекуна. 100-150 дона пресс гузаронда баъд ба шумо месупоранд. Кредит ҳастай, нашотию занг занед. Hyundai Porter бачаи азиз, соли варидиш 2003 сол. Баллоно гдета 70% ҳуҷҷат дорад, дар ҳолати хуби техникӣ ноҳияи шаҳри Туз. Нархи Porter 60,000 сомонияй. Боз маълумоти Праша метавонен занг бизанен бигирен. Муомилаи соз дора. 60,000 да Hyundai Porter. И беҳад арзоне бачаҳо. И Porter-ро гарани қиматан. Акада сундаркор савдош кесай. WhatsApp дастида занг занен пурсониш. Анаи техника дар любой ҷо дар кора. Кран манипулятор бачаи азиз дар ноҳияи Панҷакенда, шаҳри Панҷакенда қарор дорад. Солаш 2009, нарх 150,000 сум. Крани фурӯшӣ, мисол роли боркаширо бозӣ мекуна. Хоб, манипулятор меган чӣ меган? ҳолати кори нахадуда қарор дорад. Занг занед утилизатсия дорад. Хоб 11 тонн боло мебардорад. Состоянии баллоно мақсад нав. Хоб, турбо доштааст. Маълумоти Праша одамое ки серьёзни харидорен занг занед. Инам якада рақамои WhatsApp 1960 150,000 сум нарх 2009 сол. Мини трактор 11-15 фурӯши аст бачаи азиз ки солаш 2024 сол. 24 та қувваи асп дора бачаи азиз. Хоб, жатка, плуг, ду корпуса будааст. Фрезер дора. Дар ҳолати беҳтарин. Адрес ноҳияи Хуросон. Нарх 40,000 сум. Боз муомила дора. Одамои серьёзни рақамои WhatsApp номери растия мондагием. Маълумоти Праша метавонен занг зад бигирен. аз мо навор кардан, аз шумо лайк гузоштан. Лайкҳоро монен дӯстон, каналда обуна шен. Хонаҳотона, заминотона, квартиротона, техникаотона, аппаратотона ҳамаша ҳаракат карда видео карда роҳӣ кунен. Чем сурати қоқ видео босозе бачаи азиз. Хулас ҳама хеле гапҳо. Чизе боша дар WhatsApp мо муроҷиат карда метавонен. Mercedes Benz Sprinter астае ки техникаи мусофирбарӣ меганам, мусофиркашӣ. Хоб, солиш 2009 сол дар Душанбе. Нарх 150,000 сомон. Хоб, чизи нав дар шаҳр. Хоб, 12 линия дар кор мекунад озираша. Мотори Delfin 4 тага дора, 2 та турбина дора. Хоб, состоянии беҳтарин. Дари қафо автоматай. Документ 1 сола нав карда мега, алиш намешава. 150,000 нархаш. Боз як ченинчи савдо дора. Одамои серьёзни рақамои 93-93 ахири рақамошай аз номи Савдо ТВ метавонен занг занен. Ба ҳам хотир бачаҳо азиз комментария кунед, кадом техника дар корай, фикротона коммент данависен бачаҳо азиз.
хоб притсепи фурӯшӣ астае ки телечка мегенеш ба чиз ами хулас инамира мефурӯшанд дар ҳолати беҳтарина мега соҳибаш балоно гдета 50%, адрес ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, нарх 17500 сомонӣ. Фақат серьёзниёз занг занед, рақамҳои WhatsApp ахираш 3058 мегзорум. одамоне ки эҳтиёҷ ба телечка ба ҳами притсеп дорен боз маслиҳат кунед якчинимчи муомила дорам 17500 сомонӣ. ва дӯстони азиз хундаи Портер 2 астае ки фурӯшӣ срочна. Солаш 2008 сол ҳуҷҷат 5 моҳа дора, ҳолати нахаду дақару дора, ноҳияи Хуросон. Хусравда, Носири Хусрав, ноҳияи Носири Хусрав бачаи азиз. Адрес Носири Хусравда, нарх 85000 боз муомила дора. Одамое ки Портери 2 хоҳиш карден, ина ҳолати нахаду беҳтарин нав, хай акаму чӣ меган кузуфиш камбеш занг дорад, ӯ мақсад боки надорад. Занг зад пурсонед рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp-да аз Зуми Сауду ТВ 85000 нархи созе бача. Ин нархҳо мақсад 110000 100000-ан. Ин шахсията сум дар кор савдош мекунад. Маълумоти пураша акақати чахшака бигирен. Газ 53 ва 12 аст бача азиз ки солаш 1988. Дар ҳолати хуби техникӣ. Зушвориш бензин газ. хоб 5 баллони 70% дорад сон азиз. ноҳияи Данғара, нарх 38000 сомон. WhatsApp шонда метонен дӯстон зангзан муроҷиат кунен. Ва давози фурӯшӣ газ 53. хоб ино акамун ҷоҳое ки мисол об надоранд дар оҷа хадавоянд, мақсад корошон созад. Занг зад пурсонед 38000 сом. дӯстон азиз навор тамом шуд. Лайкора монед, поделиться, подписаться кунен, фикротона комментария кунен. Чизе бошад дар WhatsApp муроҷиат кунен. навори пагаҳина худохоҳад навори хонаҳои фурӯшӣ мешавад тамошо кунед. зинда бошем бачаҳо.